Қасам ба Худо, агар Парвардигор ин намозҳоро барои мо фарз намегардонд, ин намозҳоро кафорати гуноҳи мо намекард, вой ба ҳол мо ки дӯзах у тараф беста, дар ҳамин дунё месӯхтем, дар ҳамин дунё сӯхта халос мешидем. Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Масъуд фақиҳи уммат ривоят мекунад, рӯзе мегӯяд пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамроҳи асҳоби бузургвор истода буд, гуфт таҳтариқуна таҳтариқун, ай мардуми мусалмон, шумо ба дасти худ оташи ҷаҳаннами худтона тез кардаистед, шумо дар оташ месӯзед, месӯзед. Ба таъкид гуфт таҳтариқуна таҳтариқун. Ин сухана дар ҳаққи асҳоби бузургвор гуфт, касое ки дар ин миллат аз ҳама фазилату бартарияти волотаре доранд. фаизо саллайтум субҳа ғасалатҳо, вақте ки шумо намози бомдода мехонед, ҳамон оташе ки дар ҷаҳаннам тез мешавад, аланга мегирад, намози хондаи шумо, намози бомдоди хондаи шумо ҳамонро хомӯш мекунад, бо об хомӯшиш мекунад. ثم تحترقون تحترقون، بعد باز میگه آتش جهنم تو تیز میگرده. در این روزا هزارها گناه ما مرتکب میشیم، هزارها عمل نادرست از ما واقع میشود. چشم زینا میکنه، گوشمون زینا میکنه، زبانمون زینا میکنه، اعضا و جوارحمون زینا میکنه، همه همی گناه هست. اینقدر غیبت ما میکنیم، اینقدر دروغ ما میگوییم، اینقدر سخنهای لغو و بیهوده که از زبان ما صادر میگردد، همه همی بر ضد ما است. حضرت میگه باز میسوزید و میسوزید ای مردم. فاذا صلیتم الظهر غسلتها، اما وقتی که نماز پیشین میخونه، همون آتشی که از بامداد تا پیشین تیز شده بود همون را خاموش میکنه. ثم تحترقون تحترقون فاذا صلیتم العصر غسلتها، باز میسوزه، باز آتش علنگه میگیره تا وقتی نماز عصر. و مسلمانای واقعی که نماز عصر میخوانند، نماز عصر خاموشش میکنن. ثم تحترقون تحترقون فاذا صلیتم المغرب غسلتها، بعد باز آتش میگه علنگه میگیره، بلند میشوه، تیز میشوه. وقتی که نماز شام خوانده باز میگه خاموشش میکنه. ثم تحترقون تحترقون فاذا صلیتم العشاء غسلتها، بعدا میگه باز آتش علنگه میگیره، باز سخنای پا در هوا میگه، باز شیطنت ها میکنه، باز آتش جهنم خودتون بلند میکنه. اما وقتی که نماز خفته نخوانده خاموش میشود. یک حکمت آن که پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما و شما را بعد خواندن نماز خفتن از گپ دنیا منع کرده است، از لقلق بیهوده منع کرده است، همین است که حضرت میگه ثم تنامون، بعد سرتون میمونه خواب میکنه. فلا یکتب علیکم حتی تستیقظوا، در وقت خواب هیچی تو نمی نویسند، آتش هم تیز نمیشود، به شرطی که پیش ای خواب به معنیگی نکنی، پیش ای خواب سفسطه‌گویی نکنی، پیش از خواب لقلق دنیا نکنی. خفتنه که خواندی و رفتی به خونت، طهارت کن، سر تمام خواب کن، انشالله تا صبح گویا عبادت میکنی. اما اگر گپی دنیا گفتی، کارای هزل بی معنی کردی، فوتبال تماشا کردی و به شوق رغبت آن که فلان команда бурд аст сар тамондӣ و خواب کردی، آتش تا دمیدن صبح صادق تیز شدن میگیرم. چی بسا کسایی هستند که در همین دنیا الکی سوخته، در همین دنیا تا قیامت هم میرسند که یا لخچه میشوند دیگه. و намоз шӯяндаи ҳамаи ҳамин гуноҳҳо аст. Намоз хомӯшкунандаи анами оташи тез аст. Ин намоз як дастагил аст ки Худо барои мо ато кардааст. Мо бояд шукргузории неъмати Худоро кунем, бояд дар намоз қоим бошем. Аллома ибни Қайими Ҷавзия дар Зодулмаод ривоят мекунад ки намоз барои мусалмон манфаатҳои зиёд дорад, ҳам манфаатҳои моддӣ, ҳои маънавӣ. Аввалан, намоз ризқу рӯзии бандаро зоид мегардонад. Шахс вақте ки намоз хонд, ризқу рӯзиш зиёд мешавад. Ва ман яттақи ллоҳа яҷъал лаҳу махраҷан ва ярзуқҳу мин ҳайсу ло яҳтасиб. Алоя. Худованди бузург дар Қуръон мегӯяд: ҳар касе ки аз Худо битарса, ҳар касе ки парҳези аз Худо дошта бошад, Худованд барош як махраҷе Як кушоиш, як манбаи даромад пайдо мекунад ва ризқ рӯзиш аз ҷоҳое мерасонад, ки дар ҳисоб нест, дар ягон ҳисоб нест. Худованд ризқ рӯзиш аз ҳамонҷо мерасонад. Пас намоз зиёдгардонандаи ризқ рӯзии бандаи муъмин аст. Афсӯс, сад афсӯс, мо гумон мекунем, ки ба намоз машғул шавем, тиҷорат мукам мешавад, даромад мукам мешавад. То ба ҳол инав нимша мусулмонҳо дар ҷомеа ҳастанд ва афсӯс, ки хеле зиёд ҳам ҳастанд. Як бародар дар ҳамсоягимо зиндагӣ мекард, оли кӯчидааст, дар панҷум этаж мезист. Дар поёни хона, алҳамдулилло, масҷид дорем мо. Баъди намози бомдод як рӯз дар ҳамон беран бо баъзе шогирдо суҳбат мекардем, шояд ё ки суол мекардам, нохост поён шид. Дигар ки ҷои гирифтан нест. Охи, ҳамун биноҳое ки открытый лестница ш меган ку, ҳама метова. Аям панҷум этаж ай хонаш ки буромад, тоф, дига маълум буд, ҷои гирифтан надошт, набоша мегирифт. Аз Худо ҳарос намекунанд, аз мулло ҳарос мекунанд, аз раис ҳарос мекунанд, ин мардуми бечора аз нозир ҳарос мекунанд. Намедонам, чӣ дард мурасидааст. Имом Ғазолӣ мега, агар ҳамин мардум ҳамчуноне ки аз камбағалӣ метарсанд, аз дӯзах метарсиданд, ягонташ дӯзахӣ намешуд. Поён омад, мазаматаш кардам, ки чаро дар намозо нестӣ? Гуфт: «Домло, кор мекунам, корум вазнин, маршрутка ҳай мекунам». Мекард, оли Россия рафтааст. Охи, гуфтем, ҳамин намоз кори тура сари раҳша нагира, маршрутка шахсӣ будаст, аз худат будаст. Охи, ним соат пеш аз ҳамон шуруъ шудани намоз ту охирон рейста ки кардӣ, бас ку, намоза ка дар як масҷид бихон, кора давом те, иншоалло ҳам ка баракатет мета Худои таоло, ки аз ӯ ду се круг и зиёд мекардагира баракати бештар меёвӣ. Гуфт: «Домло, аҷаб гапҳо мезанӣ. Ина ман дар дури масҷид бидуром, бишинам, ягон кас меёра, як тиканон дар пеши мона, ки бихӯр». Ман гуфтам: «Ту сидқ надорӣ, агар дошта бошӣ, меёрам, Худо меёрад. Афсӯс, ки сидқ надоре, шумо бовар надоре». Ба ҳамин ба зарба дари масҷида ҳуй карда, гуфт, ки ина шиштам. Хайр, рафтем, мо ҳам дар паҳлӯ шиштем. Ҳамин 10 дақиқа пас як бародари дига ҳам подъезд и хед шуд, як табақ ширбиринҷ овард. Гуфтам: «Бихай, сарат лона, як тикано ина ширбиринҷа бизан». Гуфт: «Пешакӣ гапзанон карда будӣ». Субҳоналло, охи, ман ҳамин бародарро надидам, айгиҷо гапзанон мекунам? Ҳамин хати ту будем, якҷоя хати дуруи масҷид омадем. Пеши чашме ки нури ирфон нест, гар бувад осмон намоён нест. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам як гурӯҳ аз мунофиқо дар ҳарби Табук, дар ҳарбе ки дар як гармии бисёр сахте воқеъ шуда буд, гуфтанд: «Ту пайғамбари Худо ҳастӣ, охи, як ҳафт дуо ку, ту ҳабиби Худои, Худои таоло як абр бифриста, борон бизана». Чилаи тобистон ай, дар ҳамун гармиҳои тафсони байни Ҳиҷозу Шом. Ҳазрат таҳорат кард, даст ба дуо бардошт, пеши Худо илтиҷову илтимос кард. Як абр омад, чунон бороне зад, ки мардум дар зери шиками шутурову аспошу пинҳон шиданд аз борон. Баъд муъмино гуфтанд, ки охи, э бадбахто, ҳолиам шумо яқин надоред, хок дар сарту, дар ҳами чилаи тобистон, дар тамуз и борона бибинед, ба шарофати дуои пайғамбар. Гуфтанд: «Як абри дайду буд, омад, зада, бар рафт». Намоз ризқ рӯзии бандара зоид мегардонад. Намоз дар саломатии инсон фоида дорад. Ҳамин намозе ки мехонем, и физзарядка ай, шумо медонед, агар ба шарти қоидавӣ кардӣ, агар дар рукӯъ ҳақиқатан рост истодӣ, дар вақти дар қиём, дар рукӯъ агар миёнта пушт ҳамвор дор, ҳамчун зеҳ, мега соҳиби чор китоби шариф, агар пушта мисли зеҳ ҳамвор бидорӣ, тамоми раг пайвандат кашида мешава. Баъдан вақте ки сажда кардиву аз сажда хестӣ, ҳамин худаш мешава физзарядка и саҳар, ҳама раг пайванда дар кор медроя. Ин намоз ба саломатит фоида дора, рӯҳта қавӣ мегардуна, рӯҳта қавӣ мегардуна. Ва намоз як сакинае дар қалбат ворид месозад. Одами намозхон нисбати бенамоз дилаш дилпуртарай. Барои намоз мехонад. Ҳатто агар шунидем ки одами намозхон дар дарё паридаст рафтааст ё ба як марги фоҷиавӣ мубтало шудааст, мегӯем Худо раҳматаш кунад, ин мардак кӯлабораш қатиш буд, ин мардак тӯшаш ҳамроҳаш буд, ин намозхон буд, барои ира фарқаш чӣ? Аз ин дунё дида ҷивори раҳмати Худо барош гуворотар аст, беҳтар аст. Пас намоз қалби одама бисёр қавӣ мегардонад. Намоз одама бо ғайрат месозад. Намоз рӯи одама поки тоза месозад, ботини одама поки тоза месозад. Намоз муҳаббата ба намозгузоро, ба аҳли масҷид бозам бештар зоитар мегардонад. Намоз василаи иҷтимоъ ҷамъ омадани мусулмоно ай. Агар ҳамин намози ҷумъа намешид, ин чанд ҳазор одама дар як ҷо ҷамъ оварда мешид? Ба ҳеҷ ваҷҳ. Пас ин намоз як раҳмат аст, намоз як роҳат аст. Ҳазрати Муҷаддиди Алфи Сони раҳмат медонем, соҳиби мактуботи Раббонӣ, бо номи Имом Раббонӣ маъруфу машҳур аст. Ин шайхи бузургвор як шогирде дошт бо номи шайх Абдулвоҳид, шайх Абдулвоҳиди Лоҳурӣ. Як рӯз аз устодаш суол кард, гуфт: устоди меҳрубон, дар ҷаннат, гуфт, аҳли ҷаннат намоз мехонанд? Гуфт: аҳли ҷаннат эҳтиёҷ ба намоз надоранд. Аҳли ҷанната суханшу зикр аст, нафасшу зикр аст. Онҳо дар ҷаннат мукаллаф нестанд ки намоз бихонанд. Як оҳ кашида зор зор гирист. Гуфт: охи чо мекунӣ ҷаннатеро ки намоз надошта боша? Маконе ки дар уҷад намоз набоша, саҷдаи илоҳӣ набошад, аз куҷо дар ӯ сукунати қалбӣ ҳосил мекунӣ? Ҳазрати Алиулқорӣ як олими бузурги мо ҳаст, мега ки ҳазрати Али гуфт: лав хуйирту байна алҷаннати валмасҷид лахтарту лмасҷид. Агар манам мухайяр мегузоштанд, ба ихтиёри худ мемонданд ки ё Али, аз ду якеро ихтиёр кун, ё масҷида ё ҷанната, ман албатта масҷида ихтиёр мекардам. Зеро масҷид макони ибодати Худо аст, макони хизмат ба Худо аст. Дар сурате ки ҷаннат ҷои айшу неъмат аст, ҷои роҳат аст. Ман ибодати Худо, бандагии Худоро аз айшу аз неъмат болотар медонам. Бузургои Худо инаи хел феъл доштанд, инаи минвол рафтор мекарданд. Намоза бибине ки дар пеши бузургои Худо чӣ қадр қимате дорад, чӣ манзалате дорад. Воқеан намоз ҳар қадар ки васфш кунем бозам кам аст. Имом Аҳмад ва Ибни Моҷа ва Имом Байҳақӣ бо исноди ҳасан ривоят мекунанд аз ровии уммат ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳ фармуд: кана раҷулони мин бали ҳайин мин бани қудоа аслама маа расулиллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ду мард мегӯяд аз қавми Балӣ, ки яке аз қавмҳои қабилаи Бани Хузоа аст, ҳамроҳи пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ислом оварданд, мусалмон шуданд. фастушҳида аҳадуҳумо ва уххира алохару санатан. Якеш ҳамун сол шаҳид шуд дар рикоби пайғамбар, дар ҷанг ба хотири Худо ҷоми шаҳодат нӯшид. Дигараш як соли дигар зиндагӣ кард, баъд вафот кард ба марги худаш. Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят мекунад ки Талҳа ибни Убайдиллоҳ, саҳобии бузурги пайғамбар, хоб мебинад. Хоб мебинад ки ҳамун шахсе ки як сол баъди шаҳид вафот карда буд, пеш аз шаҳид дохили ҷаннат мешавад. Ҳоли шаҳид дар ҳисобу китоб шаҳид дохили ҷаннат нашидааст, ин марде ки як сол баъд буд дохили ҷаннат мешавад. Ҳазрат мегӯяд: фатааҷҷабту лизолик, дар ҳайрат мондам ки чӣ хел як одаме ки ба марги худаш мурдааст пеш аз шаҳид дохили ҷаннат шуд. фаасбаҳту фазакарту золика линабии саллаллоҳу алайҳи васаллам. Вақте мегӯяд субҳ шуд, хестам аз хоб, омадам назди пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ва ҳамин қиссаро зикр кардам ки ин чӣ ҳикмат дошта бошад. Ҳазрат мегӯяд дар ҷавоб фармуд: алайса қад сома баъдаҳу рамазон. وصلى 6000 ركعة وكذا وكذا ركعة صلاة السنة. گفت چی تعجب میکنی؟ این مردک مگر بعد شهید شدن رفیقش ماه شریف رمضان روزه نداشت؟ مگر بعد شهید شدن رفیقش در مدت یک سال 6400 رکعت نماز نخوند؟ نمازهای فرضی را اگر حساب کنیم در یک شبانه روز 17 رکعت، فقط نمازهای فرضی را بگیریم، در یک شبانه روز 17 رکعت، در یک ماه 510 رکعت، در یک سال 6000 والله اعلم 6120 رکعت یا 220 رکعت می شود. آیا گفت این مرد بعدی شهید شدن رفیقش 6200 رکعت نماز نخوند؟ 6200 رکعت در هر رکعت دو بار در پیش خدا سجده نکرد؟ شما چی حیرون میشوید؟ واقعا این نماز بزرگترین نعمت خدا است، بزرگترین عبادتی هست که خدای تعالی در روی زمین وضعش کرده است. پس او شخصی که عبادت زیادتر میکنه، سجده پیش پروردگار زیادتر میکنه، همون زودتر به جنت میدروید. این هیچ جای تعجب نداره. ببینید که مرتبه و منزلت نماز تا کدام حد است. حضرت حنظله کاتب، صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم، روایت میکند: سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول من حافظ على صلوات الخمس ركوعهن و سجودهن و مواقیتهن و علم انهن حق من عند الله دخل الجنه او وجبت له الجنه. رواه احمد باسناد جید. امام احمد روایت کرده است در مسند خیش با اسناد جید که حنظله کاتب از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم روایت کرد: هر کس محافظت میکند نمازهای پنجگانه را با پرگی انجام میده، سراسیمه نمیکنه امام که ماه رمضان است، شب تراویح است، نماز تیزتر بگی که مردم خواب میبره. رکوع پره رعایه میکنن، سجده را پره رعایه میکنن و وقت نماز رعایه میکنن. یک ساعت بعد شام نمیخیزن در نماز شروع کنن. برادرای عزیز، از منبر پیغمبر با تمام جدیت، با تمام مسئولیت به شما میگم، هر کسی که 1.5 ساعت صبر نمیکنه بین شام و خفتن، نمازش قبول نیست، نمازش ایسر اعاده کنه. فتوا در فتاوای دارالعلوم دیوبند، بزرگترین مرکز حنفی های جهان، از جانب مولوی عزیز الرحمن دیوبندی، مفتی عزیز دیوبند داده شده است. این شخص در تجربه سنجیده است که حتی در زمستان وقت غروب، مدت غروب شفق 1 ساعت 23 دقیقه است. طولش 1 ساعت 23 دقیقه در زمستان، در تابستان 1 ساعت 27 دقیقه. از همین خاطر 1.5 ساعت بین شام و خفتن باید فاصله باشد. کسی فاصله نمیگذاره نماز شایسته اعاده کنه، نماز درست نیست. تا این وقت در فتاوا فقط میگفتن وقتی شفق غایب شوه، این مردک میگه که من تجربه کردم برای تنبلی همین مردم، هم در زمستان و هم در تابستان چندین مراتب تجربه کردم و ثابت ساختم. برای همین این فتوا است. و هر کسی که همین نمازها را در وقتش میخونه، وقتی نماز را رعایت میکنه و میدانه که این فریضه الهی است، از جانب پروردگار امر شده است، این شخص داخل جنت میشود. در روایت دیگر اومده است که داخل شدن جنت بر او واجب میگردد، حتما خداوند داخل جنتش میکنه. این است مرتبه و منزلت نماز، به این بزرگی، به این عظمت. حضرت امام مسلم روایت میکنه در صحیحش از ربیعه ابن کعب اسلمی. ربیعه ابن کعب اسلمی از صحابه های بزرگ پیغمبر، از اهل صوفه بود. از بس که مسافر بود به مدینه آمده بود، مکان که نداشت، در همون بالای صوفه زندگی میکرد همراه برادراش. اهل صوفه خیلی مردم شریف هستند، با مرتبه و منزلت هستند و بسیار شخصی خداجو و خدا ترس بود. ва муҳаббати беназири нисбати пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, нисбати Сиддиқи Акбар, нисбати Форуқи Аъзам, нисбати ҳазрат Усмон ва ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳумо дошт. Ҳатто дар ривояти саҳиҳа омадааст, боре ҳамроҳи ҳазрати Абубакри Сиддиқ нишаста буд, суол доданаш мегира, ҳазрат ғам мета, асабаш ноором будааст, андак монда шуда будааст ва ҳазрати Сиддиқ ба ғазаб як ду сухани дурушташ мегӯяд. Баъдан ба худ меояд. Сиддиқи Акбар бисёр шахси ҳалим буд, бисёр бузургмард буд. Пушаймон мешава, ак мега ҷавоб ма бите. Ки мега наметам ҷавоб. Мега то ҷавоб ма нати ором намегирам. Наметам. Агар мега ҷавоб ма нати мерам дар пеши пайғамбар мегум, арз мекунам ҳамин кора. Аммо ҷавобаш надод. Суханои дурушт нисбати ҳазрати Абубакр нагуфт. Ҳазрати Абубакр як рост назди пайғамбари Худо омад. Гуфт: ё Расулаллоҳ, гуфт айб аз ҷониби мо воқеъ шуд. Як бародари мусалмона суханои дағалу дурушт гуфтам, пушаймон шудам, ҳама қадар илтимосаш мекунам ки ҷавоб ма бите, ҷавоб ма намета. Ту амрш када, яда ҳақорат мана битада, дилам ором бигирам ки пага ман дар пеши Худо чӣ ҷавоб мегӯм. Якчанд нафар аз ҳамун Бани Аслам ҳамқабилаҳош буданд, наздаш омаданд, гуфтанд: ё Рабиа, чӣ воқеа шид? Абубакри Сиддиқ тура дашному ҳақорат кардааст, бо айболот рафта шикоят кардааст. Ту чаро хомӯшӣ, чаро ҷавобша надодӣ? Охи ҳақоратат ки кард, трам ҳақоратш мекардӣ? Э мардакои хуб, гуфт, ура Абубакри Сиддиқ меган, ёри ғори пайғамбарай. Лаънат бар шахсе ки ин марда дурушт мегӯяд, лаънат бар забоне ки нисбати ин мард суханҳои носазо мегӯяд. Имрӯз дар ҷомеаи мо, дар Тоҷикистони мо, фарзандони тоҷики мо ки авлоду аҷдоду ҷадди гузашташу ҳама ҳанафӣ мазҳаб буданд, аҳли суннат валҷамоа буданд, бесаодатҳое ёфт мешудиянд ки бо ҳазрати Сиддиқа дашном медодиянд. Паре рӯз як хоҳари исломӣ занг зад, гуфт: бародаром Абубакри Сиддиқ, ҳазрати Умара бисёр лаънат мегӯянд, дашному қабегӯё мекунанд нисбаташ. Ҳукмшон чи аст? Гуфтам: аз ино шармандатар, аз ино расвотар, аз ино малъунтар дар рӯи замин шояд одам кам бошад, зеро ки душманои ислом, кофиро ҷуръат намекунанд Сиддиқи Акбару Умари Форуқа дашному ҳақорат кунанд. Шояд танқиди мазаматаш кунанд, аммо ба дашному ба лаън гуфтан ҷуръат намекунанд. Мусулмоне ки ира бар худ раво медуна, вой ба ҳолаш ки ӯ малъун аст, малъуни Худову пайғамбару ҷамии малоикаҳои Худост. Лаънат бар касе ки забондарозӣ ва тааррuz кардаву ҳазрати Абубакр, ҳазрати Умара дашному ҳақорат мекунанд. Воқеан малъун аст худаш, ба яқин бидона. Ҳазрати Рабиара бибине, ибрат бигире. Абубакри Сиддиқ дуруштгӯиҳо кард нисбаташ, аммо гуфт: ин ёри ғори пайғамбар аст. Касе ки Абубакри Сиддиқа меранҷона, Худоро ранҷондааст. Касе Сиддиқа меранҷона, ҳабиби Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама ранҷондааст. Ман чӣ хел ҷуръат мекунам Худову пайғамбара биранҷонам? Ӯ сагбачаҳо бо мегуфтиянд ки касе боша аз муллоҳои аҳли суннат, ман қатишон суҳбат мекунам. Гуфтам: хоҳарҷон, бигӣ ба масҷиди моро биёр шуд, агар ҷуръат дошта бошанд, биёянд. Ҳазрати Абубакри Сиддиқ бисёр ҳалим буд, шояд дар зиндагишам ёра дашному ҳақорат намекард. Ҳоли зинда нест, мо мисли ӯ ҳалим нестем, қавша тозаи гӯшоша мекунем. Ҳазрати Рабиа ривоят мекунад ва ривоят дар Саҳиҳи Муслим омадааст. Ҳамин шахси бузургвор: кунту абиту маа Расулиллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳазрат мега: як шаб ҳамроҳи пайғамбари Худо будам, шояд дар сафар бошад. Ҳамроҳаш хоб кардам. Ҷое ки пайғамбар хоб карда буд, ман дар поёнаки пош ба такя истода будам ки мабодо ягон хидмате лозим шава, хезм, дар хидмат қоим бошам. Фаатайтуҳу бивадуиҳи ва ҳоҷатиҳ. Нохост дидам, мега ки ҳазрат нисфи шаб бедор шуд, барои қазои ҳоҷат рафт. Дарҳол, мега, дар даст кулоҳ гирифтам, дар даст оби вузӯ гирифтам, аз қафош рафтам, хизматша кардам. Ҳазрат, мега, дилаш нарм шуд, гуфт: сал ё Рабиа, гуфт, савол кун. Чизе талаб дорӣ аз ман бикун. Мегам манам дар фурсат ғанимат донистам. Гуфтам ё Расулаллоҳ, асъалука мурофақатака фил ҷанна. Ай ҳабиби Худо, гуфт, мехоҳам ки дар ҷаннат рафиқи ту бошам. Дар ин дунё Худованд ака моро мартаба ва манзалат мона бардошт, атои бузург дод ки дар хидмати ту ҳастем. Мехоҳам дар қиёмат ҳамнишинат бошам, дар қиёмат дар паҳлут бошам. Ҳазрат мега нигоҳ кард, гуфт ав ғайра золик, шояд ягон чизи дигар талаб дошта бошӣ. Ё Рабиа, ту мусофир ҳастӣ, камбағал ҳастӣ, шояд эҳтиёҷ ба либос дошта бошӣ, эҳтиёҷ ба таом дошта бошӣ, ба аспи саворӣ дошта бошӣ, ягон чизи дигар талаб намекунӣ. Ҳазрат мега дар ҷавоб гуфтам ҳува зок, ман ҳамин қадар талаб дорам, ягон талаби дигар надорам. Ҳазрат мега таъкид кард фаъинни ала нафсик бикасрати суҷуд ё Рабиа. Дар ин сурат гуфт ай Рабиа, кӯмак кун ба ман, намоз бисёр хон, сажда зиёд кун. Анами ба касрати суҷуд, ба зиёд сажда кардан, ибодат кардан ба ман кӯмак кун, то инки фардо рӯзи қиёмат ман талаби шафоат кунам пеши Парвардигору рафиқиву ҳамсоягии тира аз Худо талаб дошта бошам. Ӯ макон макони андак нест, хеле ҷон кандан дар кор ки ҳамсояи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар фирдавси аъло бошӣ. Ин бузургтарин макони ҷаннат, бузургтарин макони фирдавс аст. Пас гуфт тавассути намоз, тавассути сажда бар ман кӯмак кун. Дар ривоят омадааст, шайх Тоҳо Абдуллоҳ ривоят мекунад, Тоҳо Абдуллоҳи Афифӣ як китобе дорад бо номи Мин васоя Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ривоят мекунад, як шаб биби Робиа, Робиаи Адавия, дар ҳуҷраш хоб буд. Як дузде дохил шуд. Хотири дуздӣ дарвозаи Робиаи Адавия қулф надошт, шояд дарам надошта бошад, ҳама ба пушт боз. Вақте дузд бибинад ки дари боз аст, ба хона сӯхта нафсаш бад мековунаш. Дохил шуд дар ҳуҷра, ин тараф кофт, ӯ тараф кофт, ягон чӣ наёфт, на як курпаша, на як болишт. Ҳами як кӯза дид, кӯзаи лабу шикастагӣ, дар дарунаш об, дигар на дег, на табақ, на коса. Пушаймон шуда дар омадагиш, хап хапака мехост аям ҳуҷра хориҷ шава аз хона, ки Робиа бедор шуда нигоҳ кард, гуфт ё ҳозо ин кунта мин алазкиё фала тахруҷ бигайри шай. Ай мард, гуфт, агар мусалмон бошӣ, бандаи Худо бошӣ, ягон чи қатит бигӣ, холӣ набро ки ман шар медорам. Тайхона гуфт, ӯрам гашт, гуфт ё саидати лам ахуз шайан ва лам аҷид. Мега ҳичи нагирифтам, ё саида, ҳичи хок надор, ё чира баро. Биби Робиа гуфт ё мискин тавазза биҳаза алибриқ вадхул фи ҳадиҳи алҳуҷра ва салли ракъатайн фаваллоҳи ма тахруҷу илла бишай. Е бечораи мискин, гуфт, ҳами кӯза об дора, биги таҳорат ка, дохили инаи ҳуҷра шав, инаи хонача ҷои ибодат май, ду ракат намоз бихон, қасам ба Худо, гуфта, холӣ намебирой. Ман барот гарантия метам, кафолат метам ки ту дасти холӣ намебирой. Вақте и хелаш гуфт, дилаш об гирифт, ба тамаи он ки иншоалло дасти холӣ намебирояд, шояд ягон динори ба ҷоӣ дора, биби Робиа метам. Дар ҳол таҳорат кард, дохили ҳуҷра шуд. Ними шаб дар намоз вақте рӯ ба сӯи қибла истоду такбири таҳрима баст, биби Робиа даст ба дуо бардошт бо оби дида: сайиди ва мавлоя, ҳада ата боби фалам яҷид инди шайъа. Гуфт э сайиди ман, э мавлои ман, ғараз Парвардигор аст, э ҳокими яктои ман, ҳамин бандаи ту хонаи ман омад, дар хонаам ҳичи нест, ҳичи надорам ки битумаш. Ва қад авқафтуҳу бибобик фала таҳримҳу мин фазлика ва савобик. Аз ҳамин хотир, гуфт, ман дар дари ту росташ кардам, ба сӯи қиблаи ту росташ кардам. Парвардигоро маҳрумаш нагардон, ягон чишмите эй хона сӯхта холӣ нарава. Мард ракати якума хонд, вақте ки сара дар сажда монд, чунон лаззат, чунон кайфият эҳсос кард, нури худоро дар қалбаш таҷаллӣ кард, маст шуд. Дигар то субҳ намоз хонд, аз худаш намедона ки чӣ хондум. Чунон масти ибодат шудааст. Субҳи содиқ дамид, биби Робиа дигар кард ки намебироя. Вақте ки дохили ҳуҷра шуд, дид ки сар дар сажда монда, зор зор мегиряву як шеъра, як назмера ба забон рондестай: изо мо қола ли рабби ама стаҳяйта таъсини ва тахфи занба мин халқи ва билисёни таътини фама қавли лаҳу ламма юъотибни ва юқсини. Тарҷумаи шеър чӣ мешавад? Изо мо қола ли рабби ама стаҳяйта таъсини. Фардо рӯзи қиёмат агар Худованд аз ман суол кунад ки э бандаи бадгаҳар, аз ман шарм надоштӣ ки исён кардӣ? Ту изо накашидӣ аз Худо ки дуздӣ рафтӣ? Билфарз ба шаб мардум намебинанд, охи ман мебинамад ку. Аз ман шарм надоштӣ? Ва тахфи занба мин халқи, аз мардум, аз халқи ман гуноҳота мепӯшондӣ. Ба рӯз мусулмони намозгузор будӣ ва ба шаб дузди ғаддор. Ҳама мо мехелем дар пеши мардум хеле шайху суфием, аммо дар хилват корое мекунем ки Худо паноҳ бидад. Ва билисёни таътини, бар зидди ман исён мекунӣ. Фама қавли лаҳу ламма юъотибни ва юқсини. Агар фардо мега Худованд итобам кунам, Худованд аз даргоҳаш биронам, ман чӣ кор мекарда бошам, чӣ мегуфта бошам? Э вой бар ман! Намоза халос кард, бомдода хонд, аз хона хориҷ мешуд, биби Робиа суолаш кард: кайфа лайлатук ё ахи? Бародарҷон, гуфт, шаба чӣ хел гузарондӣ? Гуфт: бихайрин иншоаллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Гуфт: беҳтарин шаб буд. Вақафту байна ядай мавлоя, дар ҳузури Парвардигор бо гардани каҷ, бо бандагӣ, бо аҷз, бо надомат рост истодам. Фақабилта узри ва ғафара замби, Худованд узр ма қабул кард, Худованд гуноҳома бахшид. Ва балағани алматлуб, ба мақсаду ба муродам расидам. Гуфт Робиа, гуфт: сабр ки рӯз шава, ягон кас қарз мегирам, ягон чи метавад. Э хоҳар, гуфт, ман аллакай давлати Худоро ёфтам, чунки завқи саждаи пеши Худо хуштар ояд аз 200 давлат туро. Пас бигӯӣ ки нахоҳам мулкҳо, мулки он сажда мусаллам кун маро. Ин завқи саждаи пеши Парвардигор аз ҳазорон ҳазор давлату мансаб барои соҳибаш болотар ай. Подшоҳони ҷаҳон аз бадрагӣ бӯ набурданд аз шароби бардагӣ, варна адҳамвор саргардону манг мулкро барҳам заданди бедиранг. Ҳамаи подшоҳҳо ҳоли лаззати бандагиро начашидиянд, набошанд мисли Иброҳими Адҳам аз баҳри молам мегузаштанд, аз баҳри дунёрам мегузаштанд. Аммо Худованд ира ба ҳар кас муяссар намегардона, ба бандаҳои хосаи худаш мета. Ин сажда аз барои ҳар кас лоиқ нест, ҳар сареро сажда ҳам дастур нест. Худо ҳар каса иҷозат намета ки дар наздаш сажда кунад. Аз ҳазрати Убода ибни Сомит ривоят шудааст ки пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: ма мин абдин ясҷуду лиллоҳи сажда илла катаба Аллоҳу лаҳу биҳа ҳасана ва маҳа анҳу сайиа ва рафаа лаҳу биҳа дараҷа фастаксиру мин ассуҷуд. Яъне ҳазрат мега, ҳар касе ки дар пеши Худо як бор сар ба сажда бигзора, Худованд дар ивази ҳамун як саждаш амр мекунад, дар номаи аъмолаш як ҳасана менависад ва як гуноҳша амр мекунад, маҳв мекунад ва дараҷаву манзалаша дар ҷаннат як дараҷа боло мекунанд. Пас ҳазрат гуфт: сажда зиёд кунӣ, намоз бисёр бихоне, эй мусулмоно. Намоз бихоне, ибодат куне, ки бузургтарин амал ибодати пеши худост. Бузургтарин ҳолати банда дар пеши Парвардигор ҳамон ҳолати саҷда аст. Муслим ривоят мекунад аз ҳазрати Абу Ҳурайра, пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: ақрабу мо якуну лабд мин раббиҳи азза ва ҷалла ва ҳува соҷидун. Қарибтарин ҳолате ки банда дорад дар назди Парвардигораш ҳолати саҷда аст, вақте ки банда суҷуд мекунад. Фааксиру дуаа ва суҷуд, пас дуову саҷдаро зиёд кунед дар пеши Парвардигор, то ин ки ба раҳмати Худовандӣ восил шавед. Намоза бибинед, намоз қиём дорад, рукӯъ дорад, саҷда дорад, қаъда дорад. Вақте аз намоз суол мекарданд, ки рукнҳои намоз чи аст, ҳамин чизоро ба забон баён мекунем: қиёма, рукӯа, саҷдара, қаъдара. Ино рукнҳои намоз ҳастанд, фарзҳои дохилии намоз ҳастанд. Ҳар кадомаш як ҳикмати бузурге дорад. Алҳол мехоҳам як назмеро аз ҳазрати Мавлавӣ, ки шарҳ тавзеҳ додааст, чаро Худованд бар мо намоза фарз гардонд, намоз ишора ба кадом рӯз мекунад, чаро банда дар пеши Парвардигор рукӯъ мекунад, баъдан боз сарша мебардорад, боз саҷда мекунад, боз қаъда мекунад. Албатта, Мавлавии Рум ба заъми хеш, ба фикри хеш ин чизоро баён кардааст, ҳамчуноне ки дигар олимо ҳам вақте ки дар бораи ҳикмати намоз, ҳикмати фароизи намоз суҳбат мекунанд, аммо бисёр ҷолиб баён кардааст. Ҳазрат мефармояд: маънии такбир ин аст, ай амим, ки Худо пеши ту мо қурбон шудем. Такбири таҳримае ки дар намоз мегем, Аллоҳу акбар, маъниш чи аст? Парвардигоро, мо дар пеши ту қурбон шудем. Вақти забҳ Аллоҳу акбар мекунӣ, ҳамчунин дар забҳи нафси куштанӣ як мола ки бикши, бисмиллоҳи Аллоҳу акбар мегӯй. Ҳар шахсе ки қасдан тасмияро тарк мекунад, моли куштагиш ҳаромай, хӯрданаш дуруст нест. Ҳамчунин вақте ки шахс нафси хича мекушад, шаҳвати хича мекушад, дунёи хича мекушад, бар ӯ фарз аст Аллоҳу акбар гуфтан, такбири таҳрима гӯён ба намоз дохил шудан. Тан чу Исмоила, ҷон ҳамчун Халил, кард ҷон такбир бар ҷисми набил. Истода пеши Яздон ашкрез, бар мисоли ростхези растахез. Тасаввур кунед, ки тан ҳазрати Исмоил асту рӯҳ ҳазрати Иброҳим, ки бояд тана, яъне ки шаҳвати дунёро амара дар пеши Худо қурбон кунад. Ҳамин истодани мо дар намоз масалест ба истодан мо фардо рӯзи қиёмат дар ҳузури Худо. Анами чӣ хеле ки дар намоз рӯ ба сӯи қибла местӣ, қиём мекунӣ, ҳама ором, сарако хам, дасто пеши бар, фардо рӯзи қиёмат дар пеши Парвардигорам анами ҳолата албатта хоҳӣ гирифт. Ҳар кадом ту аз неъматҳо суол карда мешавӣ. Ҳақ ҳам мегӯяд: чӣ овардӣ маро андар ин маҳлат, ки додам ман туро? Умри худро дар чӣ поён бурдаӣ? Қуту қувват дар чӣ фонӣ кардаӣ? Гавҳари дида куҷо фарсудаӣ? Панҷ ҳисро дар куҷо полудаӣ? Анами фардо рӯзи қиёмат ҳам Худованд суолат мекунад, ки э банда, неъматҳое ки ман баро додам, ба чӣ сарф кардӣ? Ӯ умри гаронбаҳоеро, ки агар ризои ман набоша, тамоми духтарои дунё ҷамъ шаванд, як соат умрта зиёд карда наметавонанд, дар чӣ сарфаш кардӣ? Ӯ саломатиеро, ки тамоми молу мулки дунёро розӣ будӣ дар ивази як ҷигар битӣ, барои як ҷигар битӣ, ӯ касое ки ба ҷигар эҳтиёҷ доранд, ман тура муфт дода будумат, дар чӣ сарф кардӣ? Дасту по додам чамбела каланд, ман бибахшидам, зи худ он кай шуданд. Ӯ дасту пои нозанина ман баро дода будам, уно шохи дарахт нестанд, ки худ ба худ бисабзану бурӯянд. Чашму гӯшу ҳушу гавҳарҳои арш харҷ кардӣ, чӣ харидӣ ту зи фарш? Ин неъматҳои бебаҳо, ин ақли расо, ин сиёсату шакли зебо, ҳама ира ман барои ту дода будам, дар иваз чӣ овардӣ ай дунё? Ҳамчунин пайғомҳои дардгин сад ҳазорон ояд аз ҳазрат, чунин садҳо ҳазорон маломат мазаммат дар сари банда мерезад. Латусалуна ани наим маъноша намеай. Дар охири сураи Такосур мехонем, албатта шумо пурсида мешавед аз неъматҳои Худо. Дар қиём ин гуфтаҳо дорад руҷӯъ, аз хиҷолат шуд то ӯ дар рукӯъ. Ҳамаи ҳамин дар ҳолати қиём аст. Бечора чӣ бигӯ охи шармандаи хиҷолат зада, аз шарма ҳаё, аз бас ки ягон посухе надорад дар иваз бигӯ, рукӯъ мекунам. Айб аст ки дар пеши Худо бигӯй ки дар вазифаам кор мекардам, барои ҳамин намоза тарк кардам. Айб аст ки бигӯй қатъи васам бозӣ мекардам, барои ҳамин намозам тарк шид. Дар пеши Худо чӣ хел мегӯй? Баъд бигӯ Худо бизанад ки ӯ вазифа ва мансаба ман дода будамад, ӯ наваса ва ҳавасара ман дода будамад. Ту нахоҳ ба хотири моли дунё, ба хотири неъмати дунё намози маро тарк кунӣ, фармони маро набарӣ. Дар бадал чӣ мегӯй? Аз ҳамин хотир бечораи шарманда мега рукӯъ мекуна, сарша хам мекуна, паклон мекуна ки Худовандо шармандаам, гуноҳма бубахш. Боз фармон мерасад: бардор сар аз рукӯъу посухи ҳақ баршумар. Боз амр мешавад: рӯ тасиёна ки бардор сарта, ба ин ҷонат халос намешавад. Имрӯз рӯзи ҳисобу китобай, сарта бардор, ҷавоб те. Сар барорад аз рукӯъ он шармсор, боз андар рӯ фитад он хомкор. Сара ай рукӯъ мебардора, қавма мекуна, самиа Аллоҳу лиман ҳамида. Аммо чӣ бигӯ охи? Чӣ мегӯй? Э мардум, барои намоз ягон узре нест дар дунё. Заноя узрак доранд, ҳолати ҳайз, ҳолати нифос. Мард узр надора. То замоне ақл дорӣ, мурда мурда намоза бояд бихонӣ. Дар сакароти марг истодагӣ, ақлат кор мекуна, сарта ҳаракат дода метавонӣ, ба имову ишораи сар бояд намозта бихонӣ. Ҳеҷ ваҷ надорем барои намоз. Аз барои Худо ин шармандагӣ имрӯз омадааст. Домло бемор шудам, як моҳ намоз нахондум. Охи ай сарат мона ки шифодиҳанда Худо ай, ту намози Худоро нахондӣ, ай куҷо ту шифо меёвӣ? О шифоро Худо медодааст. Вақте ту намози Худоро нахондӣ ба баҳонаи он ки ман касалам, ай куҷо шифо меёбӣ? Аз куҷо раҳмати Худо болои ту муставлӣ шавад? Аллома Ибни Касир дар тафсираш ривоят мекунад, мега як рӯз ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз назди Абу Ҳурайра мегузашт, шикамдард шида будааст. Ҳазрати Абу Ҳурайра шикамдард будай, шикамша қапидай, ба дандонош замина мегазад, мор бори печидестай. Баъд гуфт: ё Абу Ҳурайра, а шикамдард? Ай Абу Ҳурайра гуфт: шикамдард чӣ дай? Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баъзе калимаҳои форсирам талаффуз кардагия, якеш ҳамиай. Баъд Ибни Касиру ҷамеи муфассирову муҳаддисое ки баён мекунанд, амира барои арабо шарҳаш метаҳанд. Яъне аявҷау батнук, оё шикама дард мекунад? Шикамдарда намефаҳманд охи арабо. Аммо аз бас ки пайғамбар мегуфт, саҳобаҳош медонистанд. А шикамдард, оё гуфт шикама дард мекунад? Гуфт: наам ё Расулаллоҳ. Гуфт: бале ё Расулаллоҳ, бисёр дардам сахтай. Ҳазрат гуфт: қум фасалли фа инна салота ҳия шифо. Бихе, гуфт, намоз бихон, шифои ту дар намозай. Имрӯз ба азобкора баҳона мекунем, дигар намози Худоро тарк мекунем, рӯзаи Худоро тарк мекунем. Ай Худо битарсӣ. Шифо аз ҷониби Худо аст, раҳмат аз ҷониби Худо аст, ризқ аз ҷониби Худо аст. Касе ки фармони Худоро набара, аз шифои Худо маҳрум мешавад, аз ризқу рӯзии Худо маҳрум мешавад, аз баракати Парвардигор маҳрум мешавад. Фаромӯш накунед, бачаҳо. Бечора чӣ кор кунад? Самиа Аллоҳу лиман ҳамида гуфт, сарша бардошт, бояд ҷавоб бита, ҷавоб надора бига. Аз ҳамин хотир и даф шармандавор хича дар замин мешапа, пешониро дар хок мешака. Худовандо, авф, надорам ҷавоб, надорам чӣ бигӯм. Боз фармон оядаш: бардор сар аз рукӯъу аз суҷуду водеҳ аст карда хабар. Боз амри Худо мешавад ки бардор сар таҷура, ба ин ҷонат халос намешавад. Хеле муҳлат додам, хеле вақт додам. Ту бадгаҳар ҷиноят мекардиву мо барои ту неъмат медодем. Та ҷинояткори малъуна соҳиби хонаву дар кардам, соҳиби зани фарзандат кардам, бадана додам, бадани солим ки 70 сол 80 сол хизмати тира кард. Ҷавоб те, чӣ овардӣ, чӣ кор кардӣ, неъматҳои маро дар чӣ сарф кардӣ? Сар барорад аз суҷуд он шармсор, боз андар рӯ фитад ӯ мисли мор. Мебардорад сарша ай саҷда якум, ҷалса мекунад. Аммо чӣ бигӯ охи бечора, боғча дар замин мешапад бори диюм, саҷдаи диюме ки дар намоз мекунем. Боз гӯяд сар барору боз гӯ ки бихоҳам ҷуст аз ту мӯ ба мӯ. Касофат мега ба ин халос намешавад. Бихе ака, мӯ ба мӯ ҷавобу саволат мекунам. Барои ҳар як донаи гандаме ки додумат имрӯз аз ту талаб мекунам. Барои ҳар як раг пайванди солиме ки додамат имрӯз ҷавобу саволат мекунам. Қуввати по истода набвадаш, ки хитоби ҳайбате бар ҷон задаш. Пас нишинад қаъда бо бори гарон. Аки дигар қуввати хиста надорад. Соф кард, мур, талхаш кафид. Як раис сиёсатат мекунад, рӯз то бегара дигар ба худ намеоё. Худои бузург сиёсатат кунад, талхат мекафа. Дигар бечора қуввате надорад ки ба по беста, қаъда мекунад, мешинад. Пас нишинад қаъда бо бори гарон, ҳазраташ гӯяд сухангӯ бо баён. Неъматат додам, бигӯ шукра чӣ буд? Додамат сармоя, ҳин бинмой суд. Ҷавонамард, ман тара капитала дода будам, чикор кардӣ? Оборотш додӣ? Ку биёр чӣ овардӣ қатӣ? Ла тазулу қадамо абдин явма алқиёма ҳатто юсала ан умрих фима афноҳ ва ан илмих фима фаал ва ан молих мин айна иктасабаҳу ва фима анфақаҳ ва ан ҷисмих фима аблоҳ. Равоҳу Тирмизӣ. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ривоят мекунад, фардо рӯзи қиёмат ба банда иҷозаи қадам задан дода намешавад то замоне ки суолш накунанд аз чор чиз. Аввал аз умр саволш мекунанд ки ӯ умра дар чӣ об адо кард. Баъдан аз илм суолш мекунанд, оё илм дошт ё надошт. Агар илм дошт, илмша ба мардум расонд ё не. Агар чизе шунида аз худ кард, оё ба ӯ амал кард ё не. Ниҳоят аз мол суолш мекунанд, мол аз куҷо пайдо кардӣ, дар куҷо сарфш кардӣ, дар роҳи Худо сарфш кардӣ ё ба боҷата мондиш? Мепурсанд. Ва ниҳоят чаҳорум аз ҷисм саволш мекунанд ки ӯ ҷисми нозанини зебора дар чӣ сарф кард, қомати роста дар чӣ кустпӯш кард, дандонҳои зебои нозанина дар чӣ резонд, дар иваз чӣ овард. Аз ҳамин чор чиз ҳар як инсона суол мекунад. Рӯ ба дасти рост орад дар салом, сӯи ҷони анбиё ва он киром. Чӣ кор кунад бечораи шарманда? Дасти рост рӯша метоба. Саломе ки мекунем ба тарафи рост, ҷониби пайғамбарои Худо ки аз ҷониби рост ҳастанд, ҷониби авлиёуллоҳ. Яъне ай шоҳон шафоат кин лаим, сахт дар гил мондаш пою гилем. Мега ки ба додум бирасе ай бузурго, ки мисли хар дар ваҳал боз мондум, дигар қудрати ҷавоб гуфта надорам, аз шумо талаби шафоат мекунам. Анбиё гӯянд рӯзи чора рафт, чора онҷо буду дастафзори зафт. Пайғамбарон мегӯянд рӯ дар хок, вақти чораҷӯӣ бирафт ака. Инҷа ҷои саволу ҷавоб ай. Агар Худой набошад зибандаи хушнуд, шафоати ҳама пайғамбарон надорад суд. Худо агар аз бандаи хушнуд набошад, ҳама пайғамбаро якҷоя талаби шафоат кунанд, фоида намекунад. Дар дунё Абубакри Сиддиқа дашном дода бошӣ, Умари Форуқа ҳақорат карда бошӣ, саҳобаҳои пайғамбара наъузу биллоҳ ҳукм ба куфр карда бошӣ, рӯ дар қавр ки фардо рӯзи қиёмат ин бузургои Худо ки ай тарафи дасти ростанд, ҳамаш хасми ту мехезанд. Вой ба ҳолат, дигар муҳлатат наметаҳанд, аз мӯи сарат кашон кашон мебаранд, дар қаъри ҷаҳаннам мепартоянад, ҳечи дигар ба дардат намехӯрад. Рӯ бигардонад ба сӯи дасти чап, дилаш хунук шид ки ҳеч ка шафоатам намекардааст. Рӯ бигардонад ба сӯи дасти чап дар табору хеш, Гӯяндаш ки хап, ҳин ҷавоби хеш гӯ бо кирдигор. Мо кием, ай хоҷа, даст аз мо бидор. Баъд бечора тарафи дасти чап калаша тоб метаҳад. Саломе ки ба сӯи дасти чап метем. Ба хеши таборову ба қавму қабилаш муроҷиат мекунад ки дастгирам шавед. Меган хаб, дам та бигӣ мо кием. Вой ҷуни худмо, вой ба ҳол мо. Ҳар кас дар ҷони худаш бечорай. Мо кием, эй хоҷа, даст аз мо бидор. Ҳин ҷавоби хеш гӯ бо кирдигор. Ҷавоби саволи хита худат бикун ки илоҷ надорӣ. Аз ҳама ноумед шуд мискин киё. Дигар даста дилай ҳама шуш, ҳеҷ ка ба додаш намерасад. Аз ҳама ноумед шуд мискин киё, пас барорад ҳар ду дастан дар дуо. Кас ҳама ноумед гаштам, ай худо, аввалу охир туиву мунтаҳо. Вақте ки даста дилаш ай ҳама хунук шид, баъд парвардигоро мега: охи ман ҳамун бандаи русиёҳи гунаҳгори то мане ки ҳамун бандаи то намоз мехондам, намозон бо нуқсон будан, аммо кӯшиш мекардам ки ҳамин намозҳоро ба ҷамоати мустаҳаба дар хонаи ту, дар масҷиди ту бихонам. Худовандо, ба хотири ҳамин намозҳое ки мехондам авф кӯ, авф кӯ ки ман тоқати ҳисобу китоб надорам, авф кӯ ки ман неъматҳои тура шукргузорӣ карда наметунам. Баъзе ҷавонои мо аз дуо мегирезанд. Ҳикмати дуоро диде, ай болои сари мардум хез гирифта бизи киҳӣ ворӣ мегирезанд аз барои худо. Вақте дуо кардӣ пеши худо, худои таоло нуқсонҳои намоз тараф мекунад, дуота мақбул мегардонад. Дуои баъди намозҳои фарзӣ пеши худо мустаҷоб ҳастанд. Дар намоз ин хуш ишоратҳо бибин, то бидонӣ ким бихоҳад шуд яқин. Анами ишораҳои хубе ки ҳаст дар намоз, ҳамёро бибин ва ба яқин бидон ки ҳамин воқеъ шуданӣ аст. Аз ин касе халосӣ надорад. Фардо рӯзи қиёмат анами амалҳое ки дар намоз мекунем, қиём дорем, рукӯъ дорем, саҷда мекунем, рӯҳомона дар хок мешакем, қаъда мекунем ба гардалакҳои каҷ, дасти рост, дасти чап, ба ҳазор умеду орзу кала метобем, ҳамаи ҳамён воқеъ мешаванд. Пас мусулмони воқеӣ дар ҳамин дунё истодаву бояд ки омодагӣ бигирад, омода боша, намозакоша бихона, ба ёди худо бошад, ба зикри худо бошад. Дар ин сурат иншоаллоҳ худои таоло ҳам ризқу рӯзиву баракатша зиёд мегардона барои банда, ҳам иншоаллоҳ фардо рӯзи қиёмат ин намозҳоро василаи наҷот, василаи раҳмат, василаи роҳати ин банда қарор хоҳад дод. Дуо мекунем: парвардигоро, оҷиз ҳастем, бечора ҳастем.